тантанаҳои истиқлол дар душанбе идома дорад. бо баракати истиқлолияти кишвар бори нахуст футболи тоҷик дар Лигаи Чемпионҳои Осиё дурахшид. истиқлоли душанбе дар марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳои Осиё нерӯ месанҷад. тими истиқлол 14 сентябр дастаи Персеполиси Эронро дар варзишгоҳи марказии Душанбе қабул мекунад. истиқлолро дар марҳилаи баъдӣ дидан мехоҳед? пас мухлисии шумо нерӯи иловагӣ барои бозингарони даста аст. бо дастгирии истиқлол шӯҳрати футболи миҳанро боло мебарем. истиқлол ба пеш! استقلال با پیش افتخاری وطن استقلال با سر و پا تو بازی